рӯзи 9 апрели соли ҷорӣ дар доираи намоишгоҳ гӯшаҳои муассисаҳои таҳсилоти олии пешсафи Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардида, дар онҳо барномаҳои таълимии муштарак, имкониятҳои таҳсил, лоиҳаҳои илми тадқиқотӣ ва таҷрибаомӯзӣ муаррифӣ шуданд. пеш аз оғози чорабинӣ бошад, ба меҳмонон аз ҷониби муовини ректор оид ба корҳои тарбиявӣ ва ташкилӣ тоқиҳои занонаи хоси миллӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ва қадршиносӣ тақдим гардид, ки ин иқдом фазои гарму самимӣ ва дӯстонаву фарҳангиро ба чорабинӣ бахшид. ҳамчунин дастовардҳо ва имкониятҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар як гӯшаи алоҳида пешниҳоди иштирокчиён гардиданд. таъкид гардид, ки намоишгоҳи таҳсилот ва рушди касбият ҳамчун як платформаи муҳими байналмилалӣ барои муаррифии имкониятҳои таълимӣ, таҳкими ҳамкориҳои илмӣ ва рушди иқтидори кадрӣ дар соҳаи молия нақши муассир хоҳад гузошт. лозим ба ёдоварист, ки Институти байналмилалии шабакавӣ дар соҳаи муқовимат ба қонунигардонии даромадҳои ғайриқонунӣ ва маблағгузориҳои терроризм моҳи декабри соли 2013 бо ташаббуси хадамоти федералии мониторинги молиявии Федератсияи Россия ва бо дастгирии сохторҳои марбута таъсис ёфтааст. меҳмонон ҳангоми шиносоӣ бо инфраструктураи донишгоҳ, аз ҷумла биноҳои таълимӣ, синфхонаҳои муҷаҳҳаз, озмоишгоҳҳо ва шӯъбаҳои амалкунанда аз имкониятҳои фароҳам гардида изҳори қаноатмандӣ намуда, таъкид карданд, ки донишгоҳ дорои захираҳои зарурӣ барои татбиқи барномаҳои муосири таълимӣ ва рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ мебошад. аз ҷумла таваҷҷӯҳи махсуси меҳмононро бонки таълимии донишгоҳ, ки дар шакли шуъбаи бонки амалкунанда корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк ташкил гардидааст. инчунин озмоишгоҳи гумрукӣ ва иқтисоди рақамӣ, ҳамчунин истифодаи тахтаҳои электронии ҳушманд дар раванди таълим ба худ ҷалб намуд. дар фарҷоми боздид ҷонибҳо барои марҳила ба марҳила таҳким бахшидани ҳамкориҳои дуҷониба, аз ҷумла ташкилу роҳандозии барномаҳои муштараки таълимӣ ва ба имзо расонидани соҷномаҳои ҳамкорӣ ба мувофиқа расиданд. дар маҷмӯъ чунин ташриф барои густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ, табодули таҷриба ва баландбардоштани сифати таҳсилот заминаи мусоид фароҳам меорад.